соли гузашта трансферҳои зиёд амалӣ шуданд ва мо мунтазир будем ки футболбозон дар дастаи навашон аз худ дарак медиҳанд. афсӯс интизориҳо амалӣ нашуд. имрӯз оиди футболбозоне ҳарф мезанем ки дар ин мавсим нопадид шуданд. дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди таҷфут. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. аз бозингароне ки дар премер-лига нопадид шуданд, бояд Ришарлисонро қайд кунем. ин бача бо 58 миллион евро харидорӣ гардиду дар дастаи Тоттенхэм кораш он қадар хуб нест. факт ҳамин ки дар 27 бозиаш дар ҳама мусобиқот ӯ ҳамагӣ 2 гол ба самар расонидааст ӯ ҳар 2 гол дар як бозӣ ба қайд гирифта шудааст. ӯ номи видеои моро ба худ зеб дод. ҷолиб аст, зеро Ришарлисон ба ҷоми ҷаҳон рафту баъди бозгашт формаи худро дар дастааш гум кард. дар бораи мунтахаби Бразилия ки гуфтем, бояд қайд кунем ки дар навори мо боз нафари дигаре ҳам ҳаст ки аз ин мунтахаб мебошад. Антони, бозингари навбатӣ. шояд баъзеҳо гӯянд ки ӯ каму беш бозии хуб нишон медиҳад, вале вақте ҳамлагар бо 95 миллион евро харидорӣ мешавад, албатта аз ӯ бештар аз 3 гол дар 14 бозии премер-лига мунтазир ҳастанд. ҳамон 3 гол ҳам дар бозиҳои аввалаш ба самар расонида шудааст. имрӯз бошад 11 бозии беголро сипарӣ карда истодааст. ӯ ва Ришарлисон бояд аз хоби зимистонаи худ бедор шаванд. Антони боз маҳорати дриблинги хуб дорад, вале он ҳам қариб ноаён боқӣ мемонад. ҳамлагари дигаре ки аз худ ном набароварда истодааст, ин Лукаку мебошад. новбаста аз голи задааш бо тими миллияш, ин бача баъди аз Челси рафтану шомил шуданаш ба Интер ба худ омадан наметавонад. гапсари ҳамлагаре меравад ки ҳамагӣ 5 гол дораду бозиҳояш бемаъне мегузаранд. болои ин ҷароҳатҳо низ ба бозиаш монеагӣ мешаванд. аллакай аз Интер гапҳо баромаданд ки баъди анҷоми муҳлати иҷора онҳо Лукакуро харидорӣ намекунанд ва ӯ ба Челси бармегардад. Челси аллакай дар ду равзанаи трансферӣ шумораи зиёди бозингаронро харидорӣ кард ва дар ин даста ҳам бозингарони нопадидшуда пайдо мешавад. масалан Кукурела 5 бозии аввали ӯ хуб гузашт, вале баъдан ҳунараш коҳиш ёфтан гирифт. ӯ бояд ҳамлагари поёнӣ мешуд, вале на дар ҳамла ва на дар ҳимоя устувор бозӣ намекунад. бо қадами калон сӯи қаҳрамонӣ рафтани Арсенал Челсиро водор кард ки Чилвелро истифода барад, зеро аллакай маълум буд ки Кукурела аз уҳдаи кор баромадан наметавонад. ба назар чунин мерасад ки Челси дар ҳимоя ҳам мушкилӣ дорад, зеро ҳатто Калиду Кулибалӣ ҳам нопадид шудааст. ӯ нафаре буд ки ҳама барояш рақобат мекард, вале имрӯз ин гуна нест. ӯ натавонист дар ҳайати Челси бозии пешини худро ба намоиш гузорад. дар бозиҳо ба осонӣ аз Кулибалӣ гузариш мекунанд ва қадру қиматаш поин шудааст. масалан ғолиб нашудан муқобили Эвертон маҳз бо иштибоҳи ӯ сар зада буд ки ин як мисол аз ҳазор мебошад. нафари дигари нокомшуда дар Челси ин Обамянг аст, вале ҳолати ӯ аз дигарон фарқкунанда мебошад, зеро натиҷаҳояш аз ӯ вобастагӣ надошт. ҳамааш гуноҳи сармураббӣ. баъди ба Барселона рафтани Левандовски, Тухел дӯсти худ Обамянгро розӣ кард ки ба Челси ояд. мутаассифона Тухел аз вазифааш барканор шуд ва ҷойгузинаш Поттер ба Обамянг боварии кам дошт. ҳамин хел ҳамлагари 33 сола тамоман аз чашмҳо нопадид шуд. ӯ аз ҳайати Лигаи Чемпионҳо берун шуд ва қариб дар ҳамаи бозиҳояш дар Премер-лига дар захира мешинад. ӯ ба метавонист дар равзанаи зимистона боз ба дигар даста равад, вале кор хеле мукаммал шуда буд. ӯ бесаброна мунтазири равзанаи тобистона мемонад ва мехоҳад ба футболи калон бозгашт кунад. акнун дар ҳақиқат бовар кардан мумкин аст ки рақами 9 Челси бозингаронро ноком месозад. аз дастаи Челси мегузарем ба Манчестер Сити ва мисол меорем Келвин Филлипсро. ростӣ, ҳолати ӯ ба Обамянг монандӣ дорад, фақат ки сармураббие ки ӯро харидорӣ кард боз иҷозат намедиҳад ки ба бозиҳо барояд. новбаста аз трансфери 49 миллион евро карда, Келвин Филлипс ҳамагӣ 56 дақиқа дар Премер-лига бозӣ анҷом додааст. аз бозиаш дар Сити дарак пайдо карда, Саутгейт ҳам ӯро ба тими мунтахаб даъват намекунад. чӣ шуда истодааст? я он кас дарак дорад? ҳамин ҳолат дар Ювентус ҳам ба чашм мерасад. баъди ба даста шомил шудани Погба, ҳама аъзои баданаш ба ҷароҳатбардорӣ шурӯъ карданд. ин футболбоз ҳамагӣ 35 дақиқа дар Ювентус бозӣ кардаасту халос. дақиқаҳои бозии Погба ҳатто як қисми бозии футбол нест.
ба ин монанд ҳолати Артур Мело мебошад. Ин каме ҳазломез аст, зеро ӯро барои ивази бозингарони ҷароҳат бардошта дар Ливерпул ба иҷора гирифтанд. Баъди омадан бошад, ӯ худаш ҳам ҷароҳат бардоштанро оғоз кард. ӯ дар ҳайати Ливерпул 13 дақиқа ба майдон баромадааст. Акнун дар назар аст ки баъди мавсими бадтарин дар Премер-лига ӯ ба дастаи қаблияш бармегардад. Деле Али вақте дар синни соли ҷавонӣ футболбоз нокомиро оғоз карда бошад, бояд ӯ ҳарчи зудтар корномаашро хотима диҳад. Али аз Тоттенхем ба Эвертон январи соли 2022 гузариш кард. Кораш дар дастаи ливерпулӣ омад накард ва Эвертон баъди 1 моҳ ӯро ба иҷора равон кард. Бешикташ ӯро ба шарти харидорӣ кардан иҷора гирифт, вале бозиашро дида дастаи туркӣ аз фикри харидорӣ кардан даст кашид. Сармураббии даста қайд кард ки аз бозиаш қаноатманд нест ва аз ҳайати асосӣ ӯро берун карданд. Акнун тобистонро мунтазир мемонему мебинем ки чӣ мешавад. ӯ ба Эвертоне ки мунтазираш нест бармегардад. дӯстон, акнун навбати шумо. Ба ақидаи шумо ки дар мавсими ҷорӣ бадтарин бозиро нишон медиҳад? Дар комментария қайд кунед ва навори навбатиро мунтазир бошед.